Салом алейкум ҳама бародаро, ҳама мухлисо, ҳама касое ки интизор буден батла. Аввал ячитон соли нави омад муборак. Барои чи иққавақт видеои батл набромад, барои ки разрешение надодам, барои ки мо ариза пешниҳод кардем, иҷозат надодам. Кадомра ҳиқати ки мерафтем як вариант меомад ки рептиҷи қайти кор кунам. Не ки рептиҷи қайти ма оиди батл вообще кор карда нестам, барои ки рептиҷи да батл намеша, рептиҷи да бизнесе. Ҳар як репер пеша выступление барои баромад карданаш сум мегирад. Дар рептиҷи мақсад шикалай и реперен қасуметан судиарен қасум элне ки мара гуфтагим ки у шоумене исна у хича модельни оиликша мегира барои судиягӣ, яъне ки ҳар як кастафка хича дорада удон ахтон хит кунем ки чӣ мешавад ва фикр ки понятка ҳаст уже фаҳмидастен чӣ гап мешавад. Ма ам хатонам ки батл дар Тоҷикистон намеша, не ки маънои ура надорад ки батл намеша. Батл ма то 31 аждад кардам, то соли нав аждад мекунам, не ки иҷозатам надодам. На да стадион, ма стадион авиатора гирифтам, дома динамик пинам кама чи тайёра як батл дам тайёрам. Хай батл дядя Рустам гуфтагим ки ма қати барон гап загим биё тра қати барон батл монем. Ма гуфтам не, ма намерам Москва батл. Гуфтам чи саперники дори, ҳама саперникотам меёрам. Рустами канал Чак ба фикрам хит кардем ки мегум. Бо подтверждат ки гап мара Рустам хид угу ки чи гуфтаги. Қати барон гап заг, барон любой қати любой вақт да любой ҷо мезанам. Ба ҳамин хотир имрӯз ма саперникома мегум батл да Москва меша, як кас аиҷа минус шуд. Аями 6 касарам бо як бародар дига хай зану гудак дошт, сухан кард по-братски ки мақсад син соли мода намеша мичес, ё накре ручиной мара наги, мо сухан якара не нагуфтем, қабул. Хай сар мекунем ай саперником ки ҳан шнапс барои фристайл мада дар кора. Ай шнапс фристайл дорам, райдер чемпионай. Ма мехоҳам рухама бисанем ка чемпион пацан замонави ҳамай стилш ҳамай чиш навай. Тактика, кори, читка, стил, техника, мухлисшам бисёра. В общем, райдерам гареня. Ба ҳамин хотир райдер қатиам мехоҳам рухама бисанем. Плюси и шикорчи. Чикале ки гуфта буд да батл ки шона гӯш мекунам маҷбураки. Агар маҷбур я бор гӯш мекунам да батл братам. Баъди шикорчи ки мешавад ҷада хезе авлод барон рост гап айн пацан намехостам айн мужикама файрод кунам батл ба як хотир ба як гапш ки футлад ма хатишон абада намеброн мардуми зану гудакдор семени одамоан ба ҳамин хотирш намехостам ҳамин одама номша бугум не ки основной батли ма ва барона бисёриё ждад дорам халқ ҳама ждад кардастан айн батла ба ҳамин хотир баронам пуш ба теорема тиҷи манамедон гуфтан социалист гала гап чап када кино када нашудам. Лекин ма рост гап батл шақати барон дидагидум ки баронам ага транги шони исни усни якале ки какта пас задан ада нишон таки мара пас зади сақати барон батл дора. Лекин биё я бургар теорема бародар мебинем чокчи муай. А ҳисобе ки шашум одам пушид, то есть минус шид, мо Москва мерем, бо як кас гап пуш мекунем, бо опять ман тали анно. Хай честера дига лез дидам мекунем мардак. Хизмат табрика. Ход шахматист, не ход шахматист, не шоу помнес бародаро. Инаме қадар одама, дядя Рустам, ту табдяма саперникои трама миёрум. Инаме қадар одам як чи дар ҳамун ҷай, даврана бо билети мара додани буд. Не ки уда дар корнес транспорт кардан, инаме қадар одам қатима хоҳиш мекунам ки хиди чақ ки файро чоки. Хай бо маули, хай барон сардори хезе авлоди основной саперникои ма, хезе авлодам бо ма қати барон, тариқи телефони суҳбат мекунам, бо мефаҳмам. Чӣ мешавад мнение вора мефаҳмем. Инам ха гап бародаро мара иҷозат надоданд, натонистам дар Тоҷикистон гузаронам бахшишай ҳаматон касое ки дар Тоҷикистон жда доштем. Ек хай мефаҳмем вазъията чизе ки давлат иҷозат намета қадар одам меа ҷанг меша чӣ меша ҳама чи дар калаи ман мезанад. Итак ман навай ин проблема кӯли шидам на сабтар шидам. Ва ҳамин хотир бизанем бародаро ина батли ма и шоу помнес ба номи худо тайёрам, реал текст навистам, азиёт кардам, садхоидам машқ кардастам ҳар рӯз. Не қадар бародаро текстошона бинависанд, кадоме ки жиланка дорад, нами ё муфтаги марамат дядя Рустам кора бояд ҳал кунад. Организоват мекунад муфтаги батлра да Москва, ман не муфтаги будам. Не ки Тоҷикистон да натонистам разрешение гирифтам. Фақат рептиҷи мегам ки во-первых клуби Pride майдай бадай, во-вторых рептиҷи шури муриш бисёри бадай. Хитон фаҳмидем ба кадом сабаб рептиҷи чикоро карда метавонад. Оиди батл. Мисол пасшон задан намехоҳам, ки ҳақиқат намехелад. Обод бошем бародаро, инами буд батли ма. Соли нав муборак.